ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ ва тақвияти ҷаҳони маънавии аҳолӣ, дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020 озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст баргузор мегардад. дар озмун тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок карда метавонанд. озмун аз рӯи 5 номинатсия: адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти бачагона, адабиёти ҷаҳон, шоирӣ ва дар 4 давр то моҳи декабри соли 2020 ташкил ва гузаронида мешавад. даври якум моҳи апрел дар муассисаҳои таълимӣ, ташкилоту муассисаҳои деҳот ва шаҳрак. даври дуюм моҳи июн дар маркази ноҳия ва шаҳрҳо ба истиснои шаҳри Душанбе. даври сеюми озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст дар маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, Ҳисор ва ноҳияи Рашт баргузор мегардад. даври чорум ҷумҳуриявӣ дар муассисаи давлатии Китобхонаи Миллии Тоҷикистон барои ғолибони даври сеюм то 10 декабри соли 2020. маҳорату истеъдоди иштирокчиёни озмун аз рӯи хондани назм ва насри бадеӣ муайян карда мешавад. аз довталаби шоирӣ таълифи як достони мукаммал дар вазнҳои анъанавӣ, 30 ғазал дар вазнҳои суннатии арӯз, 20 рубоӣ, 10 дубайтӣ, 5 мустазод, 3 мухаммас, 2 мусаддас, 4 қасида, 5 шеъри сафед, 10 суруди ватандӯстона, 4 тарҷеъбанд ва 3 таркиббанд талаб карда мешавад. меъёри арзёбии ғолибони озмун барои қобилияти нақл ва тарзи қироат, шарҳи мухтасари асар, маълумот оид ба қаҳрамонони асар, баёни лаҳзаҳои ҷолиби асар, қобилияти озодбаёнӣ ва санъати суханварӣ, ҳунари ровигӣ, қобилияти луғатдонӣ ва тавзеҳи луғатҳо, дарки дурусти мазмун ва муҳтавои асар, таассурот аз хондани асар. ҷоизаҳои озмун дар номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони классикии тоҷик: як ҷойи якум 30 000 сомонӣ, 3 ҷойи дуюм ба ҳар як ҷой 20 000 сомонӣ, 2 ҷойи сеюм ба ҳар як ҷой 15 000 сомонӣ. дар номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони муосири тоҷик: як ҷойи якум 25 000 сомонӣ, 3 ҷойи дуюм ба ҳар як ҷой 20 000 сомонӣ, 2 ҷойи сеюм ба ҳар як ҷой 15 000 сомонӣ. дар номинатсияи хондан ва аз ёд кардани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик: як ҷойи якум 25 000 сомонӣ, 3 ҷойи дуюм ба ҳар як ҷой 20 000 сомонӣ, 2 ҷойи сеюм ба ҳар як ҷой 15 000 сомонӣ. номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адабиёти ҷаҳон: як ҷойи якум 25 000 сомонӣ, 3 ҷойи дуюм ба ҳар як ҷой 20 000 сомонӣ, 2 ҷойи сеюм ба ҳар як ҷой 15 000 сомонӣ. дар номинатсияи шоирӣ: ҷойи якум 25 000 сомонӣ, ҷойи дуюм 20 000 сомонӣ, ҷойи сеюм 15 000 сомонӣ. шоҳҷоизаи озмун 60 000 сомонӣ. шоҳҷоиза ба иштирокчие дода мешавад ки аз 4 номинатсия беш аз 70% осори назмию насриро мутолиа ва ҳифз намудааст.